салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. дӯстону ва ҳамватанони азиз, ҳақиқати рӯзгор ё масхараи рӯз. дар ҳақиқат як чиз да ман бисёр нороҳат мешам. вақте ки як зани тоҷик шавҳар кардааст, хайна бигзор ки Сурайё Қосимова боша, шавҳаре аз худаш ёштар кардааст, аз худаш хурдтар кардааст, дар тамоми ҷо дига фақат гапи ҳамин мерава. имрӯз дӯстои азиз, зиёда аз 15 нафар дар WhatsApp барои ман ҳамин навора роӣ карданд. бубин ки Сурайё Қосимова бо як ҷавони 32 сола издивоҷ кардааст. хабари фаврӣ бидроем ки Сурайё Қосимова бо як ҷавони 32 сола издивоҷ кардааст. ин ягон хабари фаврӣ нест. хабари фаврӣ да ӯ вақте мешавад дӯстои азиз ки дар як ҷо ягон ҷанг мешава, дар як ҷо ягон тазоҳурот мешава, ягон раисҷумҳур мемира ё ин ки ягон давлат ба як давлати дига ҳамла мекунад, да ӯ вақт хабари фаврӣ менависин. да ӯ вақт мешава хабари фаврӣ бинависен. на да ӯ вақте ки як нафар издивоҷ кардааст, хабари фаврӣ бидроем ки фалонӣ бо фалонӣ издивоҷ кардааст. аслан ба зиндагии шахсии мардум шумо чӣ кор доред? имрӯз ҳадҳо ҷавони тоҷик дар Русия бо занҳои аз худ 30 солӣ 40 солӣ бузург издивоҷ карданд. ҳамин занакҳои рус аз 18 солаш то 80 солаш ай тоҷико сер шуданд. ягон кас ягон гап намезана. як ҳамин Сурайёи Қосимоваи бечора ки издивоҷ кардааст, аз худаш камакак ҷавон астак, тамом дига дар тамоми ҷо хабари фаврӣ Сурайё Қосимова бо як ҷавони аз худаш хурд ё ин ки бо як ҷавони 32 сола издивоҷ кардааст. ба мо чӣ издивоҷ кардааст? ин зиндагии шахсии ӯ аст. издивоҷ кина хубтар нест аз ое ки зино мекуна? агар ҳамин зино мекард, мегуфтем ки зино кард. бечора издивоҷ кардааст, издивоҷ кард. будавем ки гови ҳамсоя гусала кард. ино хабари фаврӣ нестанд. нафароне ки мехоҳем блогер бишен ё ин ки дар интернет мехоҳем ки як навора пахш бикунем, хоҳиш мекунем ки як коре бикунем ки ӯ чиза аз худ тавлид бикунем, на ин ки як хабари нодаркора фақат хабари фаврӣ. мардум дига аз ҳамин чизои дурӯғ безор шудагӣ ҳастанд. хабари фаврӣ, шумо ҳам хабари фаврирам дига бовар кунед бемаъно кардагӣ ҳастед. тамоми занҳои рус аз тоҷико сер шуданд, аз ҷавонаш то пирша. ягон кас ягон гап намезана. хуб Сурайё Қосимоваи бечора ки издивоҷ кардааст, хуб бигзор ки зиндагиша аз хафои зиндагии худаш бишава. мошоаллоҳ издивоҷ кардааст, мо хушбахтӣ барош таманно дорем. тамом. баъзеҳо кӯшиш мекунанд ки як хабаре ки ночиз ҳаст дар пеши ҷомеа чунон ҷилваш бутанд ки тамом дига дунё ба ахир расид. дар ҳамин интернет дохил мешавад, хабари фаврӣ Сурайё Қосимова издивоҷ кардааст. ҳеҷ гап надоре охӣ. мефураш издивоҷ куна. ино дар ӯ мафҳуми хабари фаврӣ намедроянд дӯстои азиз. ва хоҳиши ман аз ҳамон нафарое ки хабарҳоро чоп мекунед дар интернет ё ин ки мехоҳем ки дар YouTube обунаи зиёд ҷамъ бикунед, ба ин роҳҳо намешавад ки шумо обуна ҷамъ бикунед. бо як нафараш дурумадаст, ҳаме бовар ки ба ҳаракат гап мезана. дӯстони азиз, ин хабари фавриро гӯш кунед ки Сурайё Қосимова шавҳари 32 сола кардааст, ин хело аз худаш хурд аст. ба чӣ? охи ягон одама накуштааст Сурайё Қосимова. хай форидашташ як шавҳари аз худаш ёштар кардааст. ӯ ку гуноҳ нестак. пайғомбари худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам занаш аз худаш чанд сол калон буд, ягон гап нашид ку. биёен паси ӯ чизое нагардем ки фақат ба шахсияти инсон бираса. мо биёем дар бораи инсонҳое суҳбат бикунем ки имрӯз зиндагии мо шуморо бадбод карда истоданд. мо биёем дар бораи сиёсат гап бизанем. мо биёем дар бораи ояндаи кишвар гап бизанем. и ба фикри ҳам ҷавонои тоҷике ки ҳамаш занакҳои 60 сола гирифтан дар Русия, ҳамонҳоро дидааст. хаинам дига форидашташ ки шавҳар куна. дига шумо мегардед ай пишти ин бечора. бода иҷа бисёриҳо нагем ки тарафдорӣ яъне ҳофиза накарда истода и мусалмон неста ки. не дӯстои азиз, ман ба мусулмонӣ касе кор надорам. ҳар касе ки ҳар чизе ки ҳаст дар пеши худо худаш ҷавоб мега. аммо ҳақиқата бояд гуфт. ҳақиқат ҳамин аст ки дар зиндагии шахси як одам аслан бояд кор нагирӣ. вақте ки як зан бо як марди аз худаш хурдтар издивоҷ мекуна, ягон мушкил надора. на мушкили ахлоқӣ аст, на мушкили ҷомеавӣ. бигзор ки издивоҷ куна. беҳтар аст ки бо шавҳар боша аз оне ки бидуни шавҳар боша. биёин як корое ки дар ҳақиқат он қадар рабте ба ҷомеа надоранд, он қадар зиндагии мардума як ноланони зиёдтар барои мардум намеданд, ин чизоро аслан аз пасшон нагарден. тамоми YouTube пур аз ҳамин хабар аст.
به همون خاطر گفتنی هستم دوستای عزیز، بلاگران عزیز، همه نفرانی که در داخل یوتیوب با کار و بار یوتیوب مشغول هستین، از این چیزا دست بکشین. این چیزایی هستن که آینده ندارن. وقتی که میخواهین بلاگر بشین، وقتی که میخواهین یک خبر خوب برای مردم برسونین، کاری بکنین که از خود کار بگیرین، از او علمی که دارین، از او کارهایی که شما در زندگی انجام میدهین، کتاب بخونین، بیشتر گپ‌های بزنین که برای آینده ملت فایده‌ناک باشه، نه اون چیزایی که اصلا نه به فایده من است نه فایده همسایه من. که در همین باره فکر خود چی است؟ فکر ما دوستای عزیز در این باره باید چی باشه؟ این زندگی شخصی یک انسان است. یک زنی که میخواه ازدواج بکنه چی فرق داره از خودش خورد است یا اینکه جوان است اصلا پیر است؟ این کاری شخصی یک انسان است. این چیزا یک چیز جلوه دادن که اصلا از اخلاق دور باشه، این چیز نیست. این نه از اخلاق انسانی دور است، نه از اخلاق اسلامی. حتی زن پیامبر صلی الله علیه و سلم از خودش خیلی بزرگ بود، یگان گپ نشید. به همون خاطر شما طعنه به اون جوانی که زنی از خودش بزرگتر گرفته است نزنین. و یک نصیحتی که برای جوانان میکنم که این از خود زنی کلان گرفتن بدی نداره، اما بهترش همون است که زنی جوان بگیرین که در آینده زندگی تو آینده داشته باشه. وقتی که انسان یک زنی خیلی از خودش بزرگ ساله میگیره، یعنی آخر زندگیش کمک به مفهوم میشوه و انسان راهش گم میکنه. یعنی فرقیت در سال در بالای انسان هم کار میکنه، یعنی انسان هم میتونه که زندگیش کمک به مزه کنه. به همون خاطر وقتی که شما ازدواج میکنین کوشش بکنین که همسین سال خدا بگیرین، یا اینکه یک سال نیم سال کلان خورد و فرقیت زیاد نداره. اما اگر که یک نفر ازدواج کرد با یک زنی از خودش کلان، این یگان مشکل نیستک. به همون خاطر بیاین همی پاچهای مردم نخواهین، بگذارین که مردم از خفای زندگی خچوب شوند. در امان الله باشین. خدا نگهدارتون باشه.